салому дуруди бепоён дӯстони азиз, имрӯз бошад бо шумо ҳамроҳ варенӣ аз малинаро тайёр мекунем. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. То охири влог бо мо бошед. Хеле миннатдор мешавам. Ба ҳама тамошои хуб хоҳонам. Че? Малина арзон шудааст дар деҳқонбозор. Инеша калонтарай чиша 25 сум хардем, идетара 27. Насиби рӯз навбати варении малина. Ё ки заморожен мекунамшон, ё ки варенӣ мекунам. Чӣ хеле ки холодильник тоза карда будам. Насиб чӣ мекунамш? Ё ки заморожен мекунам, ё ки варенӣ. Маза? Намаза? Одам бисёр оли нами 2 рӯз вад малина меброяд, бо баъди 2 рӯз нес мешам. Бароямон касе ки қариб гидай давида биёед малина харид. Ирӯз арзон буда 25 сумӣ. Дӯстони азизу меҳрубон, мо омадем хай хона. Баъд ман нами малинаро шуштум. Дар нами салфетка мондози қоқ кардестам. Ёро заморожен мекунам. Зинда бе ҳечи. Нами қавли барои як санҷиш. Ман намедонам, ман якум бор кардестам. Хай бисёр одамо мумкин кардагиан. Ман якум бор кардестам. Ин хеле калон таракои сахтакоша гирифтам, шуштум. Инам хеле кадом. Ҳоли як намуди дигам заморожеди дигарам мекунам. Вайшам кам тарак баҳри шумо нишон медиҳам. Инам хеле хай дӯстони азиз. Дӯстони азиз, иҷа 1 соат зиёд гузашта ман мондагим. Хушру қоқ шидагиан бугем. Овакош хушру қоқ шидагиан. Анако ҳозир ман ира мегирам, дар инами чи як дона мечинам дар нами лалиш. Як дона мечинам. 1-2 соат места ба дар контейнерои одноразови мегирам. Дӯстони азиз меҳрубон, дуюм намудаш ки ман дидам хай дар ама интернет гирифтам, ҳозир тайёр мекунам. Дуюм намудчам барои заморозит кардан. И барои чӣ бугум, барои мо чой тайёр мекардем, як вақт барои ҳамон мекунам, ё ки барои компотай, варенияй, ё ки дуруни слоёи торда мешакам ку ҳам хеле. Ко бисёр шакар намекунем, нами қабасай тов метимша. Шу тов метимо, дар контейнеро мегирам, мемонем. Тамом. Ин намудаш осонак. Он намудаш ҳозир ях мекуна 2 соат. Мегирамша, баъд чӣ мекунамша? Баъд бо гашта дар контейнеро мегирам, баъд мемонамша. Ами малинара чӣ доштам? Клубника ки клубник аллакай тамом шудагиай. Ҳозир хай бо ай моҳи август, июл, августуда бо меброя як реси дига. Ба ҳамонҷа мекунам. Инам хеле хай ҳозир мегирам дар контейнеро, мемонам. Тамом, иш заморозит меша. Баъд аммо чайни дилхоҳу дохам заморозит мекунӣ бугум, намера ду тақсим мекунам. Як нимаш дар як контейнер, нимаш дар якти дига. Инам хеле хай 2 контейнерча ида тайёр карда мондам дӯстони азиз. Дар холодильник иша мемонам, дар морозилник. Иш ях мекунам. Анаку тоқамон варенӣ кардан. Дӯстони азиз, ина ида ак шакара мечошум, мемонам то ок шуданша, баъд варенӣ меҷӯшонем насиб иншоаллоҳ. То бегай ирӯз фақат дар думи малина мешавем. Хай хулоси гап. Хайнам хел шакар кардам, мемонам то ок шуданша. Оки кушод, баъд сар мекунемш. Меҳрубон, ина ё ях кардиян. 2 соат гузашт, ман ҳамаша ҷудо карда гирифтам. Чиай? Анаку ҳозир чӣ нашида дар равак мемонам дар морозилники. Ҳаво гарми бадай. Хай ҳавои Тоҷикистон набудунед. Бо дарав гашта об мешаванд барои мо. Ина хай тамом. 2 тай живоиш, 2 тай шакардорш кардам. Ё барои ороиш. Ам хали малинако мефурӯшанд. Инами хали як қитичаш 50 сомона дар зимистон. ҳозир намедонам ки чӣ хел меша, чӣ хел намеша. Ҳамаам хеле кадай дидам. Иншолло ки соз неста. Хай бо вахшит бо мекунем барое ки зарар намекунад. Ҳечи ҳам нашавад чӣ меша? Компот, варенӣ дар зимистон.
мегири размарозит мекунӣ, свежӣ мехӯрӣ, кӯдако мехӯранд. дӯстони азизу меҳрубони ман аллакай ира 400 чанд қайсод ог шуда. нигоҳ кунед, ман ягон грамм ог дохтагӣ нестам, ҳамаш овехча. чӣ кардам? ира дохтум ними амо чиёра малинара нимша дохтум. ҳозир чӣ мекунам? иш буҷуша бо дафи дига бо ами қайдигаша меандозам. чӣ хале ки ман гуфтагиам, ман да ами пилта мекунам, да ами каструлаи 5 литрам, 5 литр не 4 литр меандозам. ам хали ду банкача маҳкам карда монда мегирам. ам хали дӯстони азиз, ногуфта намонад, конкурсмон давом дорад. дастгирии шумо суст. якта билет бигиред, мода дастгирӣ мешавад. ногуфта намонад 5 билет бигиред, якта падаркай. нархи билет 300 рубле, ба русӣ ба тоҷикӣ боша 50 сомонӣ. номерора ҳатман ки дар комментариям мемонам. дӯстони азиз, фаромӯш накунед дастгирира. як дастгирӣ кунед, ами конкурса иншаллоҳ ки аксар кардем, тамом кунем, дига конкурс намекунем. ман ростигам намедонистам ки хали ҳаромай, хали мумкин нестай барои аммо мо конкурс карда будем. асосан барои дили як модара шод кардану дили як апа як хоҳарай. ба ҳамин тариқ ҳам видеомон ҷолиб мешид, ҳам як кас хурсанд мешид. ба ҳамин фикр мо конкурс кардем. нишон медиҳем варени малина беҳад варени астае ки дар аввал тайёр меша, барое ки ҳамин як сар дарав меҷӯша, кафоша мегирӣ, бо як 20 минути дига меҷӯша, тамом тайёр шид. ранги дига варениҳо долга намеҷӯшонем. ва ма да 2 кило малина агар ширинак боша 1 кило шакар меандозам, тамом. ҳозир хайра мегирам. барои амо касе чӣ хеле ба амо таъми дили худаш мекунад, бигем таъмаш чӣ хеле бифороша, амо хел мекунам. мо ба таъми худмон мекунем. нормал намехӯрам кӯдако. хайнам хеле дӯстони азиз, ҳоли бо ҳамин да менависанд, ту нодида ира нишон додӣ, ира ҳама метона. хулас чӣ коре бикунаку ин мардум гап мезанам. барои амо дӯстони азиз гуфтанем ки як дастгирӣ кунед, ҳамин конкурса ҷамъбаст кунем, дига конкурс намекунем, ҳар рӯзе видео, ҳар рӯзе влог. дӯстони азизу меҳрубон, як рӯзум бегаҳ шид. анамиқа банка маҳкам кардаму баъд 4 бигем контейнери одноразови малинара заморозит кардам. 4 майдак инамиқа кор кардам. рӯз то бегаҳа идимиам ёд давидем. ва дӯстони азиз, барои хӯроки шом боша ма тайёр мекунам галопси. ма иҷа чиша тайёр кардам, салатча бигем. хеле ҳамат метонед. помидор, гӯшт, пиёз ва бринҷ переправа кардагим. тайёр карда мондагим. ҳозир насиб боша ки ёра маҳкам карда шидам, айдими авқот мешам. дар инҷа боша влога ба поён мерасонам. то влог оянда дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем.